филтр блок кунам. Салом алейкум. Бародаро созе тиҷе. Манам марҳамат мо як мошини нав бобомон аз ҷанги дуюми ҷаҳон оварда буд. Ин мошин хоб буд. Ин мошин як ҷуба хоб буд. Ин мошин соли 1939 ба дунё омадагӣ. 2024 ҳоли ҳам ҳаст. Мана бинед салон. Ин типа гелик. Мана ҳуҷҷатош болои сидени бавай ҳуҷҷатоша хай навор кунед бинед. Мошин ҳолати хуб. Мана бо ҷои нишаст дорад, метавонед бор кашед. Мутаассифона калиташа наовардем, ёдамон баромадааст. ҳа, ин пулткати, ҳа? Ҳа, пулткати. Бинед онда мана чашмош бинед чӣ базир. Ин мошин як дона. Ватан ба як дона ин мошин. Ай мошина агар бетон агар я нарх дастрас ман ҳамин ба шумо арзонда ин балоне яхи набинед ин лиси. Ин барои пойгаи. Ин пойга ба ин мошини медавидагӣ ин лиси неста ин. Ин нағзи балоно. Ин дар бораи ҳамин мотор муҳаррики 8 силиндра. Расходаш кам 4 та мехӯрад сатаба. Неки суръаташ баланд. Гиред пушаймон намешавед. Оҳанашам оҳани тоза метавонед пешка кунед, самовор кунед. Бисёр чизо ба нағд. электромобил карда мешуда бошад. Дорад ҷои батарея ҳам дорад. як заряд мони чанд километр мегашта бошад? 300 километр мегардад раҳи ҳаворба. ҳадиён ба 150 километр. 50 километр. Су мошин аз мана бинед болош ба бойни хелви мигалка дорад. Бародаро занг занедтон ба. Занг занедтон. бахшиш солаш чанд гуфтед? 1939. 1939. ин даври ҷанг ба хизмат кардагӣ? ҷанг ба 5 сол қатъи немис ҷанг кардагӣ, бо ин қасол дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ, ҳоле ҳам хизмат касоб. Бисёр ба чашми кам набинед, бисёр мошин нағд. Неки ҳа, ин рағма дошта мошини хуб. Ин балонош нав. кондитсионераш дар бораи кондитсионер. Ях ман даст ман хунук даст ях мекунад. Даст ях мекунад мана. Даст ях ҳамҷо осу хунук. Беҳад хунук кондитсионер.